беҳтарин вариант барои оилаи калон дар яке аз минтақаҳои беҳтарин ва оромтарини шаҳри Душанбе. Чорхонагаи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш дар Доми Советӣ дар тарафи 112 микрорайон ҷойгир мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суруға. хона дар тарафи 112 микрорайон ҷойгир аст. аз ин тараф эстакадаи 82, дар ин ҷо пайкар. аз ин тараф калсивои кафеи Суман. хонаи фурӯшимон дар қафои Шифои Раҳмон ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ ман ҳамин трезаҳои хонаи имрӯзаамон мебошад. хона 4 хонага, якуму дуюм ҳуҷраш як ҷоя кардагӣ. ин аз рӯи нақшаи хонаҳои советӣ ҳамин хел мебошад. дар ҳуҷҷатам 4 хонага омадагӣ бо масоҳати умумии 80 метри квадратӣ, 64 квадрат масоҳати хона, 16 квадрати дигар масоҳати балкон. дар сеюм ошёнаи бинои советӣ худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. трезаҳои хона ҳам тарафи пеш ва ҳам тарафи қафои биноро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. мактаби 88, гимназияи рақами 3, дута масҷид, дута саддик ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархаш 969 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расо мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 1455 15. дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.